дар ҳоле ки гурӯҳҳои тунгарову террористӣ дар Афғонистон фаъол шудаанд, хуруҷи нирӯҳои амрикоӣ барои кишварҳои ҳаммарзи он хатари бузургро эҷод мекунад. ин матлабро Станислав Зас, дабири кулли созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ, пас аз нишасти вазирони дифои кишварҳои узви ин созмон дар душанбе ба хабарнигорон ироа кард. Да, вывод американских войск начался, и несомнение. бале, хуруҷи нерӯҳои амрикоӣ аз Афғонистон оғоз шудааст ва бечуну чаро он дар давоми ҳамин сол иттифоқ меафтад. албатта ин барои вазъияти Афғонистон ва атрофи он хатарҳои иловагӣ эҷод мекунад. аз ин рӯ мо паёмадҳои хуруҷи нерӯҳои амрикоӣ аз Афғонистонро ки шояд пеш меоянд, бо изтироб интизорем. После вывода американских войск с этой территории. дар нишасти вазирони дифои кишварҳои узви созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ ҳамчунин гуфта шудааст, ки пас аз хуруҷи нирӯҳои амрикоӣ аз Афғонистон барои кишварҳои узви созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ зарурати андешидани тадбирҳои изофӣ пеш омадааст. дабири кулли созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ гуфт, ҳафтаи гузашта бо дастури раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон 2 рӯз дар 2 нуқтаи марзии Тоҷикистон Афғонистон вазъиятро ҳузурӣ мавриди омӯзиш қарор додааст. Нужно сказать, что и там обстановка контролируемая, но достаточно сложная и опасная. бояд гуфт ки дар ҳар ду минтақаи Шуробод ва Қалъаи Хум вазъият назорат мешавад, вале хеле мушкил ва хатарзо аст, вале фарқкунанда аст. масалан дар минтақаи Шуробод кӯшишҳои идомаёбандаи қочоқи маводи мухаддир ба мушоҳида мерасад, ки ҳамаи ин бо заду хурдҳои мусаллаҳона анҷом меёбад. мутаассифона мавридҳои қурбон шудани одамон ҳам сабт мешавад. дар минтақаи Қалъаи Хум бошад, вазъият дар он тарафи марз феълан ором аст. ман онро бо чашми худ дидам. минтақаи задухурди нирӯҳои ҳукуматии Афғонистон ва ҷангиёни Толибонро дидам. албатта ин минтақаро бояд тақвият дод. марзбонҳои Тоҷикистон баъзе тадбирҳо андешидаанд, вале мо сари он андеша мекунем, ки созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ чӣ гуна ба нерӯҳо дар он минтақа кӯмак кунад. Будем думать, как и стороной ДКБ помогать тем людям, которые там несут службу. дабири кулли созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ гуфт, дар нишасти вазирони дифои кишварҳои узви ин созмон мавзӯи аз тариқи қаламрави кишварҳои узв берун шудани нирӯҳои амрикоӣ аз Афғонистонро баррасӣ накардаанд. пас аз нишаст мулоқоти вазирони дифои Тоҷикистону Русия Шералӣ Мирзо ва Сергей Шойгу бе ҳузури хабарнигорони маҳаллӣ баргузор шуд. дар ин дидор ба тавофуқ расиданд, ки Тоҷикистон ва Русия низоми муштараки минтақавии дифои зидди ҳавоӣ таъсис хоҳанд дод. созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ дар соли 1992 таъсис шуда, айни ҳол Қирғизистон, Қазоқистон, Русия, Тоҷикистон, Арманистон ва Белорус аъзои он ҳастанд. созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ бо ҳадафи тақвияти сулҳ, амнияту устуворӣ дар минтақа ва ҷаҳон, ҳифзи дастаҷамъии истиқлол, ягонагии марзӣ ва тамомияти арзии кишварҳои узв таъсис шудааст. ахиран ин ниҳод мегӯяд дар ҳалли низои Озарбойҷону Арманистон саҳм гирифтааст. дар ин созмон нақши асосӣ бо Русия аст ва ба ақидаи бархе аз таҳлилгарон ҳадафи он нигаҳ доштани нуфузи Москав дар қаламрави шӯравӣ пешин дониста мешавад.